даврои пеш мегуфтанд ки агар ҳамин дихта картошка ва пиёз пуска битона шуш метем. Амира да история мондум чанд дихтарак нависонда ки ака мо каду пускесем каду. салом алейкум бародари азиз, ҳаматон созен хубен? мехостам як бародар барои шумо тавсия то ки бародар ай Москва граница мебарад Қазоқистон. бародар тоҷик химонай боваринокай ой ман худам дар ҳамин бародар граница рафтагам. касое ки мехоҳанд граница бираванд ин ҳамин номеро давраи крам мондагӣ муроҷиат кунед. ҳатман ай номи канали мо гап занед, каме ҳам бошад шуморо нархи арзон мебаранд меоранд. боқӣ сарбаланд бошед, тамошо мекунед видеоро. ба саломатӣ сари ҳамун ҳоҷиёе ки яташ консонер халадене ки телевизор мефуша, яташ газа бензини саларка. охи ҳоҷиё, мо на свети дорем ки халадене ки консонери тира истифода барем, на мошини дорем ки газа бензини ира истифода барем. барои ҳамун мегам ку кӯшиш кун одами боарзиши шай, на пулдор. кам нестам пулдорои беарзиш. ҳоҷӣ диди ака Умар пеш ман меҳмонӣ омада. Марда говор пешам меомад ака Умар. мақсади омадани мо талаби ифтор аст вагарна ин рӯи хина даун берунам бисёр аст. хуш омадӣ ака Умардон. ака Умар хуш омадед. хуш омадед ака Умар. бале қазам назанед. чикелем бачако ҳаматон созен хубен ака Умар чикелем. салом алейкум. не красавчика. чӣ гуфтанд ака Умар? яна чӣ гуфтанд ясти? бозӣ бугум ё ки пага хабия барои чӣ мекунем? чӣ? то кая дӯстора пас мекунем як бор хиёноти худмонам бигем чӣ намекунем? мо хиёнат кардинасим ака Умар бепарво. мегӯям ки дар намакдони туф кай дар намакдоно туф мекунам. пас мо ҳам ягон хиёнат кардем ки моро хиёнат кардем. значит ай бехед дастай. пагама кор данадам чао. дили начальника. ما уже гарани работаем. Да, очень. Спасибо. гараниш гуфтам? Не за что. ака Умар дар дастат чиянию? ит гардакам ҷои сахтиҷанам меёраду дону. ё чия? сахтиш сия. дроз